ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Саид Мукаррам Шарифзода ва Савсан Ғайурзода. имрӯз ҷаласаи навбатии шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил тариқи видеоконференсия баргузор гардид, ки дар кори он сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода иштирок ва суханронӣ намуд. дар кори ҷаласа барои баррасӣ беш аз 10 масъала пешниҳод шуд, ки фарогири муҳимтарин мавзӯъҳои мубрами рӯз буд. зикр шуд, ки дар вазъи имрӯзаи ҷаҳон бо роҳи ҳамгироии зичу пурсамар имкон аст таъсири омилҳои беруна ва буҳрони молиявӣ ба иқтисодиёти кишварҳоро коҳиш дод. зимни баромади худ дар кори ҷаласа сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати тақвияти ҳамгироӣ бо кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил пайваста чораандешӣ карда дар ин самт имкониятҳои ҷойдошта мақсаднок истифода бурда мешавад. изҳори умед карда шуд, ки табодули афкор дар ҷаласаи навбатии шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил имкон фароҳам меорад, ки соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, сармоягузорӣ, илму маориф, саноату кишоварзӣ, энергетика, гумрук, экология, сайёҳӣ, тандурустӣ ва роҳу нақлиёт рушд намояд. кори ҷаласаи навбатии шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо қабули қарорҳои дахлдор ҷиҳати рушди ҳамкории кишварҳои аъзо ба анҷом расид. дар Брюссел имконоти сармоягузорӣ ва сайёҳии Тоҷикистон муаррифӣ гардид. дар ҳошияи ҳамоиш имконоти сармоягузорӣ, сайёҳӣ ва иқтидори табиии Тоҷикистон тариқи видеофилмҳо намоиш дода шуда баҳри ҳамкории дуҷониба ҳавасмандӣ зоҳир гардид. гузориш дар ин хусус. дар Брюссел бо иштироки доираи намояндагони сохторҳои давлатӣ, сарварон ва кормандони бузургтарин ширкатҳои Тоҷикистону Белгия, Швейтсария, Подшоҳии Муттаҳида ва дигар кишварҳои Аврупо форуми сармоягузорӣ баргузор гардид. дар форуми сармоягузорӣ муаррифии бахшҳои мухталифи иқтисоди Тоҷикистон доир шуд. роҳбарони вазорату гурӯҳҳои соҳибкории Тоҷикистон, роҳбарон ва намояндагони ниҳодҳои гуногуни Иттиҳоди Аврупо, Парлумони Аврупо ва зиёда аз 115 нафар соҳибкорони кишварҳои Аврупо бо намояндагӣ аз бахшҳои насоҷию бофандагӣ, саноати кӯҳкорӣ, фаннувариҳои иттилоотӣ аз ҷумла бахши зеҳни сунъӣ, саноати сабук, тавлиди ҷавоҳирот ва заргарӣ, кишоварзиву бахши саноати кунунии чорвопарварӣ, коркарди сангҳои ороишӣ ва бинокорӣ иштирок намуданд. муаррифии вазъу фазои сармоягузорӣ дар Тоҷикистон, имконоти фаровони минтақаҳои озоди иқтисодӣ, имтиёзҳои соҳибкороне, ки ба Тоҷикистон сармоя ворид мекунанд, тариқи амалӣ намудани лоиҳаҳо дар кишвар бо сармояи мустақими хориҷӣ, мавзӯъҳои пурмуҳтавои баромади намояндагон аз ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки бо намоиши филмҳои кӯтоҳметражи тарғиботӣ пурратар гардиданд. роҳбари маҷаллаи Diplomatic World Барбара Дитрих ва Дирк Пайлин, раиси ассотсиатсияи аврупоии Проптех, маводҳои аз ҷониби Тоҷикистон муаррифишударо тақвият бахшида ҳозиринро барои ҷиддан баррасӣ намудани имконияти васеъи сармоягузорӣ дар Тоҷикистон ташвиқ намуданд. зимнан суханрониҳо бо далелу санадҳо оид ба имконияти ширкати Талко ва лоиҳаҳои сармоягузории гурӯҳи ширкати Авасто низ мавриди таваҷҷӯҳи ҳозирин қарор гирифт. дар бахши сеюми ҳамоиш имконоти рушди сайёҳии Тоҷикистон, хусусан табиати афсонавию сайёҳии мамлакат ба таври васеъ муаррифӣ гардид. дар фарҷоми ҳамоиш байни корхонаи воҳиди давлатии Талко ва ширкати швейтсарии Vast Resources PLC ёддошти тафаҳум ба имзо расонида шуд, ки маҷмӯи маблағгузории $20 миллион ташкил медиҳад. ширкати ватании Авесто Груп бо ширкати белгиягии Пиканол дар масоили насоҷӣ ва дузандагӣ, ширкати ватании Амина бо ширкати Интрекаи Белгия ёддоштҳои тафаҳумро ба имзо расониданд, ки он тавсеяи истеҳсолоти аллакай дар Тоҷикистон ба баҳрабардории воридшудаи иловаҳои хӯроки чорвову паррандаро дар бар мегиранд. идомаи ахбор. баъди ба эътидол омадани вазъият дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои ҳудуди вилоят таъмин гардида, нуқтаҳои савдою хизматрасонӣ ва муассисаҳои маорифу тандурустӣ ба фаъолияти муқаррарӣ баргаштанд. хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд.
вазъият дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хоруқ ба маҷрои муқаррарӣ баргашта хурду бузург баҳри оромӣ ва таъмини фаъолияти инфраструктураи иҷтимоӣ ва пешгирии амалҳои ҷавонони ноогаҳ аз кирдорҳои ғайриқонунӣ ки бо дастони хоинони миллат бошандагони вилоятро ба доми фиребу найрангҳои хурд дароварда мехостанд ки осудагии сокинонро халалдор созанд. сокинони шаҳри хоруқ амиқан дарк намуданд ки гурӯҳҳои манфиатҷӯ кӯшиш менамуданд ки амалҳои нопоки разилонаи гурӯҳҳои ифротиро ки аз хориҷ назорат мешуд дар маркази вилоят шаҳри хоруқ амалӣ созанд. хушбахтона мардуми бофарҳанги вилоят дар паҳлӯи мақомоти давлатӣ ба пӯ хеста нагузоштанд ки гурӯҳҳои ҷавонони гумроҳшуда нақшҳои худро амалӣ намоянд. субҳи рӯзи 20 май роҳи байналмилалии душанбе кулоб дарвоз хоруқ кулма ки давоми 5 рӯзи охир маздуд гарида буд дубора кушода гарида рафтомади ҳама гуна нақлиёти ҷамъиятӣ дар ин самт таъмин шуд. аз ҷониби гурӯҳи муташаккили ҷиноии шаҳри хоруқ дар ҳудуди маҳаллаи хоруғи боло ва гурӯҳи муташаккили ҷиноии ноҳияи рӯшон ғайриқонунӣ бастани шоҳраҳои душанбе хоруқ мурғоб аз самти ноҳияи мурғоб 92 автомашинаи боркаши аз ҷумҳурии мардуми чин молу маҳсулотро ба ҷумҳурии тоҷикистон интиқол медода аз 16 май то имрӯз ба минтақаи таъиншудаи вилояти хатлон суғд ва шаҳри душанбе имконияти рафтанро надошта дар маркази маъмурии ноҳияи мурғоб қарор доштанд. баъди кушода шудани шоҳроҳ 92 автомашина ки аз он 66 ададаш молҳои ниёзи мардум ва 26 автомашина масъулии сохтмонӣ буд аз ноҳияи мурғоб ба минтақаҳои таъинот ҳаракат намуданд. аз самти шаҳри душанбе ҳаракати 68 автомашина аз ҷумла 22 автомашинаи боркаш 42 автомашинаи мусофиркаш ва 4 автомашинаи сабукрав бо сайёҳони хориҷӣ дар муддати 4 рӯз дар ноҳияи ванҷ бо сабаби баста будани роҳи автомобилгард қатъ гарида буд ба самти шаҳри хоруқ равона гариданд. зеро банд кардани роҳ ба иқтисодиёту иҷтимоиёти кишвар мин ҷумла маркази вилоят шаҳри хоруқ бетаъсир намонд. баъди боз шудани роҳи байналмилалии интиқоли молу коло тавассути ҷодаи мазкур дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон таъмин гардида мардум ба ҳаёти рӯзмарра баргашта ҳамаи муассисаҳои соҳаи иҷтимоӣ ва бозору марказҳои савдо ба кори муқаррарӣ идома бахшиданд. сокинони маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хоруқ аз дастгирии ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати рушди минтақа изҳори сипос намуда барои сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тамоми тадбирҳои созандагию ободониро меандешанд. идомаи ахбор. табиат ва иқлими тоҷикистон бахсус шаҳри ҳисор барои рушди боғу токпарварӣ ва парвариши меваҳои хушсифат хеле мувофиқ аст. хоҷагии деҳқонӣ ба номи абдусамади шаҳри ҳисор то имрӯз аз 2 гектар боғи гелос 3.5 тонна маҳсулоти хушсифатро ҷамъоварӣ ва содирот намудааст. зулфия раҳимзода аз фаъолияти хоҷагии мазкур гузориш медиҳад. боғпарварӣ аз бахшҳои даромадноки соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта он дар таъмини амнияти озуқаворӣ ва инчунин содироту муаррифии меваҳои хушсифату болаззати тоҷикистон дар хориҷи кишвар нақши муҳим мебозад. хоҷагии деҳқонӣ ба номи абдусамади шаҳри ҳисор ки самти асосии фаъолияташон асосан боғдорӣ мебошад дар майдони зиёда аз 2 гектар парвариши 4 нави гелосро ба роҳ монда аз ҳар як гектар наздики 15 тонна ҳосили гелосро ҷамъоварӣ намуданд. мо хоҷагии деҳқонӣ 11 гектара дорем. аз соли 2010 фаъолият мекунем. дар хоҷагии боғдорӣ мо 10 нафар коргар фаъолият мекунанд. дар боғамон боғи гелос 4 намуд гелос дорем. гелос якум майз ки мегӯянд бар маҳал майда мепазад, сиёҳ гелоси калон. дуюмаш дили кафтар дорем ана тайёршудагӣ. зард гелос дорем, бо гелоси сурх дорем. чорум намудаш ки олива тайёр нестанд. зард гелос охирон тайёр мешавад. таҳлилҳо нишон доданд ки ҳосили мева дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат имсол хеле фаровон буда ҳам барои таъмини бозори истеъмолии шаҳру ноҳияҳои атроф ва пойтахти ҷумҳурӣ ва ҳамзамон барои содирот намудан ба давлатҳои хориҷи мамлакат мусоидат менамояд. ин аст ки то 18 майи соли равон аз 2 гектар гелосдори хоҷагии мазкур 3.5 тонна меваи гелоси хушсифат ба хориҷа содирот карда шуд. хуб шуд ки бо дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки замина бар деҳқонот доданд, мо ҳамин замину самаранок истифода бурда ба дигар давлатҳо содирот мекунем. меваи тару тоза хориҷиҳо ҳам мебиёнд, ана аз худамон ҳам мебиёнд, тоҷиротҳои худамон ҳам аллакай пешакӣ омада маслиҳат мекунанд. аз вақти ҳамини гулаш бо омада мебинанд кор бори мо баъд хуш карда ҳамин меваи тоза
бор карда мебаранд. заҳмату талоши кишоварзони хоҷагии деҳқони ба номи Абдусамади шаҳри Ҳисор дар чанд соли охир нишондиҳандаҳои назаррасро дар самти васеъ намудани масоҳати боғ, рушди боғу токпарварӣ ва зиёд намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзии босифат ба даст овардаанд. меҳнатдӯстии аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии мазкур нишон дод ки масоҳати 11 гектар замини бекорхобида ки вазъи ногувор дошт имрӯз ба боғоти нав ки фарогири дарахтони мевадиҳандаи гуногун ба монанди гелос, себ, ангур, олу, шафтолу, зардолу, бодом ва нок инчунин полезиҳо мебошад табдил ёбад. камтар замини барои хоҷагии худамон замини обчакорӣ дорем ки дар замини обчакориамон картошка, лаблабу, пиёз, помидор чизое ки сабзавотӣ аст мо истеъмол мекунем. замини бекор хобидагӣ надорем. ин хел умуман ҳама чӣ хеле кас сабранок истифода барем. бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон солҳои охир боғҳои гелос васеъ гардида кишоварзон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. хусусан дар самти бунёди боғ ва истеҳсоли гелоси хушсифат таҷрибаи хоҷагидорони шаҳри Ҳисор шоистаи омӯзиш аст. бо имкону иқлими мусоид ва хоку обе ки сарзамини тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи боғдорӣ рӯи даст дорад метавон масоҳати боғҳои гелосро боз ҳам зиёд намуда на танҳо меваи тару тозаи он балки маҳсулоти аз ин меваи барои саломатии инсон зарур омодашударо ба хориҷи кишвар бештар содирот кард. имрӯз аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Абдусамад бо мароми том фаъолият доранд ва умедворанд ки боғи бунёднамудаи онҳо дар афзун намудани маҳсулоти кишоварзии ватанӣ, таъмини бозори истеъмолӣ бо меваҳои хушлаззату аз лиҳози экологӣ тоза ва таъмини амнияти озуқавории мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегист нақши муҳим мебозад. зульфия раҳимзода, баҳодури истам, баҳодури қурбон, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи ҷайҳун барои гирифтани 3 ҳосил дар як сол имконоти фаровон мавҷуд аст. кишоварзон пиёзи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда дар заминҳои холишуда полезӣ, лӯбиёгиҳо ва ҷувори макаи дон мекоранд. гузориш доир ба таҷрибаи деҳқонони ноҳияи ҷайҳун. саҳроҳои ноҳияи ҷайҳун майдони корзори ҳақиқиро мемонад. аз самараи меҳнати дилгармонаи саҳмдорони деҳот тамоми фасли сол заминҳои таъиноти кишоварзӣ аз ҳосил фаровонанду соҳибкорон маҳсули меҳнати деҳқонони соҳибтаҷрибаи ноҳияи ҷайҳунро харидорӣ намуда барои захираву таъмини бозорҳои истеъмолӣ ба пойтахти мамлакат ва дигар шаҳру вилоятҳои тоҷикистон интиқол медиҳанд. самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замин дар ҳама хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи ҷайҳун эҳсос мешавад. мувофиқи қонунҳои амалкунанда имрӯз деҳқон дар кишту истеҳсоли зироатҳои кишоварзӣ мустақилияти комил доранду бо баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ метавонанд талаботи харидору фаровонии бозору таъмин намуда дар танзими нархи маҳсулот саҳмгузор бошанд. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун имсол дар майдони 2985 гектар кишти барвақти пиёз гузаронда ки аз ҳосили хуби инсола дилхоҳ гирифта аз ҳар як гектар ба ҳисоб миёна 350-400 сентинер ҳосилнокӣ гирифта истодааст. кишоварзони ноҳияи ҷайҳун на танҳо аз бозори дохила балки хориҷ аз кишвар пиёзи барвақтиро таъмин карда истоданд. хоҷагидорони ҷамъияти деҳоти ваҳдати миллӣ бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва таҷрибаи пешқадам талош менамоянд ки ҳосили баланди маҳсулоти кишоварзӣ ба даст биёранд. саҳмдорони ҳама хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ноҳияи ҷайҳун заминро оқилонаву самаранок истифода бурда манфиати зиёди иқтисодӣ ба даст меоранд. дар деҳоти ноҳия дар баробари кишту парвариши пахта ва дигар зироати зарурӣ ҳамчунин барои таъмини ниёзи хонаводагӣ зироатҳои гуногунро кишт, парвариш ва истеҳсол менамоянд. кишоварзони ҷамоати деҳоти Якадин аслан ба пахтакорӣ ва парвариши ғалла машғуланд. дар ин баробар имсол барои таъмини бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти худӣ дар майдони 28 гектар картошка кишт намуданд. ин киштаҳои сабз далели он аст ки замини зархези диёр ва иқлими гармаш барои гирифтани зиёда аз 3 ҳосил мусоид асту кишоварзони заҳматписандаш шукргузоранд ки имрӯз дар кишту истеҳсол ва фурӯши маҳсулот соҳибихтиёранд. соҳибистиқлолӣ ва мустақилияти комил дилгармии онҳоро ба истифодаи оқилонаву самараноки замин зиёд намуда бовар доранд ки аз самараи меҳнат на танҳо талаботи истеъмолии оилаи хешро таъмин месозанд, балки бо истеҳсоли барзиёди маҳсулот сабади истеъмолии аҳолиро пурра намуда дар содироти маҳсулот ба дастовардҳои назаррас комёб мегарданд. абдурозиқи азиз, убайдуллои қодир, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. дар баробари заминҳои хоҷагиҳои кишоварзӣ
استفاده پررای و پرثمر زمین‌های نزدیک‌حوالگی و زمین‌های خواجگی‌های یاریرسان شخصی شهروندان، زمین‌های پرزیدنتی از عامل فراوانی و تأمین طلبات اهالی با محصولات غذایی میباشد. با این مقصد در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت زمین‌های نزدیک‌حوالگی و زمین‌های پرزیدنتی عاقلانه استفاده می‌شود. گزارش رفضلی رحمان و الیاس باباجان. در هر یک دهه و شهرک شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تجربه آنانه و کوشش‌های استفاده عاقلانه زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی و زمین‌های خواجگی‌های یاریرسان شخصی شهروندان، گرفتن دوست حاصل زراعت و سبزوات، تامین عائله‌ها و بازارها با محصولات از حساب این زمین‌ها موجود است. کار و تجربه در استفاده عاقلانه زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی و زمین‌های پرزیدنتی در جماعت دهات لاهوتی شهر کنیبادام، دهمای ناحیه جباراسوف، تقایک ناحیه سپیتامین و جماعت دهات موجون ناحیه دیوشتش شایسته است. در این دهات در برابر استفاده پورایی و ثمراناک زمین‌ها، اصول و عنعنه‌های سریع کشت و پرورش نمودن، زیاد نمودن نوع‌های زراعت و سبزوات، دو سه مراتبه گرفتن حاصل مواد آذوقه و تجربه و عنعنه تبدیل یافته است. 17 ساتق زمین داریم. نسبش زردالو، شفتالو، نسبت خالیش به من پمیدار، بادری، کدو، چسناک، کبوتی ها میکاریم برای آیل خودم. زندگی پمیدار، بادری میبره، زیلی میبره، کشنج، اکراب، چسناک. در دهه جهانزیب جماعت دهات لاهوتی شهر کنیبادام در هر یک عائله با آن میکوشند که طلبات را با محصولات خودی از حاصل زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی تامین نمایند. در هر یک عائله جماعت دهات تقایک ناحیه سپیتامین زمین کارمی قطعی نزدیک‌حوالگی عامل و واسطه تامین عائله‌ها با اکثر نمود محصولات آذوقه‌واری کشاورزی میباشد. در هر یک دهه و محله جماعت دهات تقایک شاهد سبز و خرمی درختان میوگی و کشت و پرورش زراعت و سبزوات و کارتوشکا گردیدیم. همسایه‌ها عائله‌های یولچیبای عبداللهیف و رحیمجان عبدالحمیدوف در کوچه به نام احمدخان تیمیروف در برابر تامین با میوه‌های تر و تازه از حاصل درختان حولیه‌شان در زمین‌های نزدیک‌حوالگی و قطعه‌های زمینی شفتی حولی استقامتی از 2 3 تا 5 6 نمود سبزوات استحصال می‌نمایند. نزدیک‌حوالگی با یک ساتق و جابه من سبزی کردگی من لبلبی سرخ کردگی من بادرین کردگی من پمیدار کردگی من عقیبه کارتوشکا های کارتوشکای گفته جوش با لوبیا میکاریم کشتی دویم میشد وای حاصلم نازم میشد وقتی که حاصل خودتان رویانده استحصال میکنید وای لذتش دیگه چون که با میهنت خودتان میشد وای. آب و هوا و اقلیم دهات تقایک گرچند سالخین است، ساکنان دهات از زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی پور دو حاصل می‌رانند. این با کوشش و تجربه جاری نمودن اصول‌های استفاده ثمراناک زمین وابسته است. در دهه‌های موضع‌های دامنه‌کوهی ناحیه دیوشتیش نیست در برابر استفاده پور و عاقلانه زمین قطعی نزدیک‌حوالگی تجربه گرفتن دو حاصل برای یک عائله عامل تامین با محصولات خودی و وسیله درآمدناکی میباشد. چون در دهه پنجباغ در همه 10 دهه جماعت دهات موجون ساکنان اهمیت استفاده پرثمر زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی را درک نموده حاصل فراوان کارتوشکا و سبزوات استحصال می‌نمایند. در حدود جماعت دهات موجون از 10 دهه عبارت میباشد. 32000 زیادتر مردم زندگانی و فعالیت میکند. خواجگی‌های دهقانی 1000 عدد زیادتر میباشد. در حدود جماعت участкهای نزدیک‌حوالگی خواجگی‌ها قریب 7000 زیادتر میباشد که участкهای نزدیک‌حوالگی خالی نمیماند چون که مردم خودش هوسمند که چون که از قطعه‌های участкهای نزدیک‌حوالگی حاصلناکی مثلا کشت کارتوشکا میشد خب کشت دیگر زراعت‌ها میشد که حاصلناکی بلند میگیرند. در حدود جماعت دو حاصل گرفته میتونند که بعد کشت کارتوشکا سبزوات میکارند. همچون شلغم سبزوات سبزی میکارند. در دوره صاحب استقلالی در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت با اهالی بیش از 50000 گکتار زمین‌ها همچون زمین‌های قطعی نزدیک‌حوالگی تقسیم کرده داده شده است. زمین‌های آبی قطعی نزدیک‌حوالگی در برابر تامین اهالی با منزل استقامتی منبع و سرچشمه استحصال محصولات آذوقه‌واری کشاورزی میباشد. اقدامی مهم و عاقلانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دوره مشکلات تامینات اهالی با آذوقه‌واری تقسیم 75000 گکتار زمین‌های کارمی آبی دو مراتبه 50 و 25000 گکتار برای خواجگی‌های یاریرسانی شخصی شهروندان امروز نیز در شرایط افزایش طلبات با آذوقه‌واری ثابت می‌گردد که اقدام عاقلانه و دوربینانه میباشد و این زمین‌ها در بین خلق همچون زمین‌های پرزیدنتی معروف گردیده است. زمین‌های خواجگی‌های یاریرسانی شخصی شهروندان زمین‌های پرزیدنتی از منبع و سرچشمه دیگر و اساسی استحصال و افزون نمودن محصولات کشاورزی بخصوص مواد غذایی کشاورزی محسوب می‌یابد. تعیینات زمین‌های خواجگی‌های یاریرسانی شخصی شهروندان تنها برای استحصال محصولات غذایی کشاورزی است.
як ҳиссаи анвои зиёди маҳсулоти ғизоӣ ғалла, гандуму ҷав, ҷувори макка, лӯби огиҳо, сабзавот, пиёз, караму сабзӣ, қалампури ширину боимҷон, лаблабӯи ошӣ, помидору бодиринг ва ғайра ва картошка дар заминҳои президентӣ ва заминҳои қитои назди ҳавлигӣ истеҳсол карда мешаванд. дар ноҳияи ҷабор расулов масоҳати заминҳои қитои назди ҳавлигӣ 3225 гектар ва заминҳои хоҷигиҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон 1155 гектарро ташкил медиҳад. барои сокинони деҳаҳои деҳмои заркор ва гулистони ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳияи ҷабор расулов заминҳои хоҷигиҳои ёрирасони шахсӣ ва қитои назди ҳавлигӣ омили асосии истеҳсоли фаровони маводи ғизоии кишоварзӣ ва василаи даромаднокӣ мебошад. сокинони ин деҳаҳои ноҳияи ҷабор расулов аввалин шуда маҳсулоти тару тозаи кишоварзиро аз аввали баҳор ба бозор мебаронанд ва давоми сол дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти озуқаворӣ саҳмгузорӣ менамоянд. равзани раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Соғ, барои барномаи Ахбор. дар ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб аҳолӣ заминҳои назди ҳавлигиро самаранок истифода бурда аз онҳо ҳосили зиёд мегиранд. сокинон хуб дарк карданд ки истифодаи самараноку оқилонаи замин ва гирифтани ду-се ҳосил дар як мавсим ба манфиати ҳар як оила мебошад. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ аз шаҳри Кӯлоб. сокинон хуб дарк карданд ки истифодаи самараноку оқилонаи замин ва гирифтан аз ҳар як қитъа замин дар як мавсим ду-се ҳосил ба манфиати ҳар як оила ва заминистифодабаранда мебошад. ҳамасола дар ҷамоати деҳоти зарбдори шаҳри Кӯлоб сокинон заминҳои назди ҳавлигиро пурсамар истифода бурда зироатҳои гуногун кишт мекунанд ва аз онҳо ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. сокинони деҳаи Сари Осиё ва саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Саидҷон Назаров дар заминҳои назди ҳавлигӣ аввал кӯчатҳоро дар зери плёнка ва гармхонаҳо парвариш карда ба бозор мебароранд то ки дигар сокинон аз онҳо истифода баранд ва баъд аз ин ба ҷои онҳо дигар зироатҳоро кишт мекунанд. Холмурод Сафаров ин кӯчатҳоро дар назди ҳавлияш барои кишти такрории худаш ва дигар хоҳишмандон парвариш кардааст ки баъди ҷамъоварӣ ғалла ва дигар маҳсулоти пешпазак барои кишти такрорӣ истифода бурда мешаванд. Ҷиёнхон Зарифов бошад дар қидаи замини назди ҳавлигиаш дар баробари он маҳсулотҳое ки дар хона аз онҳо истифода мебаранд дар 401 замин ҳар сол бодирин кишт мекунад ва ҳосили онро ба бозор мебарорад. имсол навъи суперинаро кишт кардааст. ба гуфти ӯ аз як кишт аз 1.5 то 2 тонна ҳосили бодирин гирифта ба бозор мебароранд ва аз ин ҳисоб ҳам даромади хуб мегиранд. Солеҳ Давлатов таҷрибаи хуби кишоварзӣ дорад ва дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш 10 намуди зироатҳоро кишт кардааст ки ҳамаи онҳо нашъу намои хуб доранд. аз ҳама бештар помидорҳои ба ин иқлим мутобиқу ҳосилдиҳандаро парвариш менамояд. бодинг аймои феврал шунда будем то ин ки истифодаш будем помадорша аймои аввали мубайнои март кӯчакша ба замин гузарондем. ина ба ҳосил омадаги ҳозир ҳами помадор чинда ба бозор мебарем ба бо хумо истифода мебарем. шароити зиндагиро камтар беҳтар кардем. ҳар бодингша истифода бурдем, бозор бурдем. байни да қаторои да бо боимиҷон шундагем, бо қаламфари балгарӣ шундагем. ҳар нуҷаша бо қаламфари балгарӣ қатъи макка шундагем. маҳмадалӣ Мирзозода дар деҳаи Андароби ҳамин ҷамоат зиндагӣ мекунад ва дар рӯзҳои истироҳатӣ ва фориғ аз кораш дар замини назди ҳавлигиаш заҳмат мекашад. масоҳати замини назди ҳавлигиаш хурд бошад ҳам дар он намудҳои гуногуни сабзавот нашо намуд доранд. дар ҳамин замин мо аз тамоми намуди маҳсулотҳо аз қулфинай, аз гулкарам, аз капуст, аз картошка, аз сирпиёз, ман аз он ҷумла сабзӣ барвақтӣ кардам ки ҳар сол мо солои моҳи май то июн амиро ҷамъоварӣ мекунем, истифода мебарам ҳам дар хона ҳам ба фарзандон метемам хешта буро ва зиёдати амиро ба бозор бурда чӣ мекунем. парвариши қулфине дар шаҳри Кӯлоб хеле кам ба назар мерасад ва Маҳмадалӣ дар замини назди ҳавлигиаш ин намуди зироатро коридааст. чанд сол мешавад ки боз мо дар ҳами назди ҳавлигимон ҳами қулфина истифода мебарем. қисми зиёд шавад чиз мураббо мекунем, қисм шавад ва бозор мебарорем. дар ин қитъаи хурди замини назди ҳавлигӣ дарахтони мевадиҳанда низ нашъу намои хуб доранд. беш аз 10 сол мешавад ки аз меваи онҳо истифода мебаранд. дар ҳамиҷа пеш аз ҳама гелосҳо ҳосили нағз мегирифтанд. баъд чормағз, хӯрмо, бодом, анор, ангур, дигар ҳамин дарахтҳои мевадиҳанда ки мо аз амино гирифта ҷамъоварӣ мекунем. қатъи фарзандо
استعمال میکنیم. ساکنان مقصد دارند که هر یک وجب زمین را عاقلانه استفاده برده در بهتر گشتن سطح زندگی خویش و تامین بازار استعمالی شهروندان با محصولات تازه وطنی سهمگزار باشند. رحمت علی نظری، سوربان قربان علی، شهر کلاب، اخبار. با تطبیق علم و استحصالات در استفاده بردن از دستاوردهای عالمان در ساحه‌های گوناگون استحصالی می‌توانیم بر رشد ساحه صنعت کشور نائل گردیم. گزارش نوبتی در این خصوص. با ابتکاری اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان در شهر دوشنبه فروم بین‌المللی همگیری علم و استحصالات دورنمای رشد برگزار گردید. نخست مهمانان از گوشه نمایشی دستاوردهای علمی عالمان اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان که در سالهای نزدیک اختراع گردیدند دیدن نمودند. گفته شد که در سالهای اخیر با توجه پیوسته رهبریت عالی دولت و حکومت عالمان تاجیک به دستاوردهای نظررس نائل گردیده اختراعات زیاد را پیشنهاد نمودند و عین زمان وقتی آن رسیده است که دستاوردها را هرچی بیشتر در استحصالات وطنی تطبیق نماییم. با نظر داشته اون که دستاوردهای علمی هستند لیکن حالا هم مسئله پیوست علم با استحصالات روی حل خود را طلب میکند. یعنی با همین خاطر یعنی با وجود همین مشکلات ما کوشش کرده ایستادیم که همین گونه فورم ها رو برگزار نماییم و با اشتراک تمام ساختارهای داخلدار کوشش نماییم که دستاوردهای علمی رو در استحصالات پیوست نماییم. همچنین در رفت فورم در موضوعهای گوناگون از قبیل استحصال الوه‌های فعال بیولوژی از خامش‌های گیاهای محلی، استفاده نیتروژن مایع در طبابت جراحی بیماری‌های جگر و غدود زیر معده، تشکیل استحصال اکسید اوران از آب‌های کانی و تکنیکی، اصول ساختن درناژ در خاک‌های سیراب، کارکرد پرتوها و استحصال مصالح تعیینات گوناگون و دیگر موضوعها پیشنهاد گردیدند. نتیجه نهایی علم این آسان کردن فعالیت انسان، فعالیت خواجگیداری انسان است. از آن روزی که فعالیت خواجگیداری پیدا شد و استفاده طبیعت، ذخیره طبیعی، استفاده مثل حادثات کیهانی که با مقصد استحصال نعمت‌ها که روانه شده است خواه ناخواه و پژوهش علمی وادار میکرد انسان‌ها را و امروز برای تاجیکستان از همه بیشتر مهم است، چرا که ما یک هدف چهارم اعلام کردیم اندستریال اکونومی با سرعت از سالهای 2021 2025 سالهای رشد صنعت است. صنعت این فعالیتی است که در آنجا علم گنجایش بلند را پیش از همه تقاضا میکند. به کادرهای بلند اختصاص، به تطبیق نوگانه‌های علمی ما امروز صنعت معاصر ملی خود را ساخته نمیتونیم. در حقیقت با پیوند نمودن علم با استحصالات و هرچی بیشتر جلب نمودن اختراعات و دستاوردها و نوگانی‌های عالمان در کارخانه‌های استحصالی می توانیم در زیاد نمودن محصولات وطنی سهم گذاشته بازارهای کشور را با محصولات‌های خود تامین نماییم. ادامه اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه دیوشتیش طبق نقشه چورابینی‌ها برای حفظ سالمی ساکنان انشاءات ساحه تندرستی بنیاد و نوسازی کرده می شود. گزارش مضبوط بابازاده از ناحیه دیوشتیش. در ناحیه دیوشتیش امروز به نزدیک 180,000 نفر اهالی، طبیبان و کارمندان میانه طبی در 10 شعبه بیمارخانه مرکزی ناحیه و 7 بیمارخانه منطقوی رقمی که در مجموع 650 کت تبابتی را تشکیل می‌دهد خدمت باصفتی طبی می‌رسانند. مسئولین و طبیبان و کارمندان میانه طبی بیمارخانه مرکزی ناحیوی جهت باز هم بهتر گرداندن صفت خدمت رسانی با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه دیوشتیش منتظم کوشش به خرج می‌دهند که اتاق‌های تبابتی را در حالت خوب نگاه دارند. به استقبال جشن فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان امروز با مبلغ‌های بودجه محلی، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی کشور و سهم صاحبکاران برومند درآمدگاه بیمارخانه مرکزی ناحیه با گذاشتن دروازه معاصر، بنای معماری، مجمع مادر کودک، شعبه‌های بیماری‌های سرایتی، امراض درونی، بچگانه، احیای کلانسالان و بچگان بیمارخانه مرکزی ناحیوی از تعمیر کلی برآورده شدند. با جلب مبلغ‌های همکاران رشد، شعبه جراحی کلانسالان نیز تعمیر خودصفت گذرانده شد. 3 حجره طبابتی گرم و روشن بوده با کت‌های معاصر فونکسیونالی مجهز گردانده شدند. در حجره زخم‌بندی نیز تعمیر کلی گذرانیده با تجهیزات معاصر جای دستشویی و زخم‌بندی تامین کرده شده است.
جهت دایر نمودن جلسه و واخوری‌ها در بینای مأموری بیمارخانه تالار زیبای بر هوا از تعمیر کلی برآورده صحن حولی بیمارخانه آباد زیبا گردانده شده است. در ناحیه دیوشیش تا امروز 1 عدد بیمارخانه مرکزی و 7 عدد بیمارخانه ناحیه‌ای با مقدار 650 کیت بیماری به اهالی ناحیه خدمت طبی رسانده شده است. در نظر است که در روزهای نزدیک از نوسازی یک تعمیر کلی شعبه قبول بیمار شروع می‌گردد. جهت بالیداری بیماران، اشخاص بارداد آمده و مهمانان با سهم کارمندان و مزرعه‌های اطراف راهروها گل و بوته‌های رنگارنگ آرایشی و دقت جلب کننده شناخته شد. مسئولین، طبیبان و کارمندان میانه طبی و تکنیکی طبق دستور هدایت‌های راهبریت عالی مملکت هر وجه زمین اطراف شعبه بیمارخانه را پرثمر استفاده کرده در نال از 5 هکتار کشت کارتوشکا، در مزرعه‌های باقی مانده کشت نخود و لوبیا، پامیدور و بادرینگ و دیگر زراعت‌ها دایر نمودند. در نظر است که در میدان‌های باقی مانده با به حسابگیری آبیاری سری وقتی کشت زراعت‌های کم آب نیز عملی کرده می‌شود. مورد تذکر است که به استقبال جشن فرخنده 35 سالگی استقلالیت دولتی کارهای آبادانی سازندگی در بیمارخانه مرکزی ناحیه دیوشتیج رونق تازه می‌گیرد. روزهای نزدیک تعمیر کلی شعبه قبول آغاز می‌گردد. پدرچی اساسی اداره ساختمان اساسی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه دیوشتیج تصمیم گرفته است که با خرج زیاده از 500,000 سامانی این شعبه را به طور معاصر تعمیر و تجدید گذرانده. صفت خدمترسانی طبی به بیماران و کارافتادگان باز هم بهتر می‌گردد. امروز مسئولین، طبیبان و کارمندان میانه طبی و تکنیکی بیمارخانه مرکزی ناحیه دیوشتیج فعالیت عبرت بخش را جهت سالمی نزدیک 180,000 نفر ساکنان روانه کرده می‌کوشند که صف بیماران گوناگون در این مکان کاهش یابد. مضبوط بابازاده از ناحیه دیوشتیج برای برنامه اخبار. امروز بخشیده به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 در دایره برگزاری اکومارافون شهروند استرالیا مینا گلی از ناحیه فرخار تا ناحیه میر سید علی حمدانی مسافه بیشتر از 40 کیلومتر را طی نمود. همکارانمان سید جعفر محمدعلی و خورشید نادرخان نیز در این ماراتن اشتراک نمودند. ماراتن جهانی آب تحت عنوان دو کبود از روز بین المللی ذخیره‌های آب یعنی 22 مارس شروع گردیده آن در کشورهای جهان تا افتتاح کنفرانس آبی سازمان ملل متحد در 22 مارس سال 2023 صورت میگیرد. این تدبیر جهت بلند برداشتن سطح آگاهی جامعه جهانی اوید به مسائل مربوط به آب تشکیل کرده شده ماراتن نوبتی باشد بخشیده به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سال 2018-2028 راه اندازی گردیده است. امروز این چهاربینی در کشور ما ادامه داشته. هدف از این ماراتن از آن عبارت است که 200 شرکت عهده‌دار شوند در دایره کنفرانس آبی سازمان ملل متحد 2023 اوید به آب چراهای انفرادی اندیشند. در روز پنجم ماراتن از نزد مهمانخانه ناحیه فرخار تا مرکز ناحیه میر سید علی حمدانی در مسافت 42 کیلومتر صورت گرفت. اشتراکچی ماراتن مینا گلی و هیئت همراهانش را در نزد درآمدگاه جماعت شهرک مسکو ناحیه میر سید علی حمدانی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی و جوانان ناحیه استقبال گرفتند. طور تاکید شد در ماراتن دو کبود در طول سال 6 چهاربینی گلوبالی دویدن و پیاده‌گردانی از جمله دو جهانی آب، دو جهانی اقلیم و دیگر مسابقه‌ها که این چهاربینی‌ها به مسائل مربوط به آب، اکولوژی و اجرای هدف‌های 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار عملی کرده می‌شود. اشتراکچی ماراتن مانی گلی اوید به اقدام و تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسئله رشد دیپلماتیای آب و پیشبرد ذخیره آب در عرصه بین‌المللی برآمد کرده ابراز داشتند که کنفرانس دوم بین‌المللی سطح بلند بخشیده به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سال 2018-2028 تحت عنوان تقویت عمل‌ها و شریکی در ساحه ذخیره‌های آب در سطح محلی، ملی، منطقوی و جهانی که سال روان در تاجیکستان دایر می‌گردد به اجرای هدفات در این سمت و عملی گشتن نقشه‌های من بعد اوید به این مسئله مهم جامعه جهانی مساعدت خواهد کرد. برای رسانیدن یاری حقوقی به هموطنان در برابر سفارت و کنسولگری‌ها و نمایندگی‌های وزارت‌های اداره‌ها اینچنین مرکز و تشکیلات جمعیتی نیز نقش مهم دارند. در شهر مسکو در این سمت تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شود. گزارش محمدعلی سفر و خورشید سید احمد.
таъсиси марказҳои ҳуқуқӣ ҷиҳати ҳимояи манфиатҳои ҳамватанонамон дар Федератсияи Россия имкон фароҳам овардааст, ки фаъолияти онҳо дар самтҳои гуногун бемушкилӣ ва босамар бошад. Бо ин мақсад ба ҳамватанонамон аз ҷониби кормандони чунин марказҳо ёрии ҳуқуқӣ расонида шуда, фаъолияти онҳо тибқи муқаррароти қонунҳои амалкунандаи кишвари иқомат сурат мегирад. Муҳаммад Собиров аз зумраи мутахассисони ҷавоне аст, ки дар самти расонидани ёрии ҳуқуқӣ ба ҳамватанонамон бо истифода аз донишу малака ва таҷрибаи андохтааш саҳми фаъол дорад. тӯли 6 сол мешавад дар ҳамин ҷо кор мекунем ва барои шаҳрвандони худамон ёрдами ҳуқуқи худро мерасонем. дар шаҳрҳои Оренбург, дар шаҳри Санкт Петербург барои шаҳрвандон бо як утоқи корӣ дигар кушодем, ки шаҳрвандоне ки дар он тарафҳои Оренбург ва Санкт Петербург фаъолияти корӣ мекунанд метавонанд ба онҷо муроҷиат кунанд ва ёрдами ҳуқуқи худро гиранд. дар иртибот ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҳамватанонамон низ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. ба даҳҳо нафар ҳамватанонамон, ки ба ин марказ ҷиҳати расонидани ёрии ҳуқуқӣ муроҷиат намуданд, дар доираи имконоти мавҷуда хизмат расонида шудааст. ин маркази дастгирии ҳуқуқӣ дар баробари ҳимояи манфиатҳои ҳамватанонамон инчунин ба онҳо машварати ҳуқуқӣ дода, наздик ба 20 сол аст дар ин самт дар ҳамкорӣ бо намояндагии вазорату идораҳо ва сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия фаъолият дорад. امروز خیلی خوشحال هستیم که یک هموطن ما در شهر مسکو فدراسیای روسیه همچون حقوق شناس و همچون حمایتگری حقوقی هموطنان ما در اینجا کار و فعالیت میکنند. چنین مرکزها فعالیت میکنند و ما از حقوق خودمون میتوانیم آزادانه حفظ نماییم. با جز از شهر مسکو فیلیال مرکز در شهر سنت پتربورگ و اورنبورگ فدراسیای روسیه عمل میکند. محمد علی سفر، خورشید سعید احمد از شهر مسکو فدراسیای روسیه برای برنامه اخبار. дар ноҳияи Нуробод озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат баргузор гардид. дар озмун 150 нафар хонандаи муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок намуданд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат дар толори муассисаи таълимии рақами 14 шаҳраки Дарбанд баргузор гардид, ки дар он иштирокчиён аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ, касбомӯзӣ ва дигар ҷавонони соҳибистеъдоду болаёқат ширкати фаъолона доштанд. даври якуми озмун дар 20 муассисаи таълимӣ пурра ҷамъбаст гардида, аз 1200 нафар иштирокчӣ 150 хонандаи болаёқату соҳибистеъдод ба даври дуюм аз рӯи 6 номинатсия рохат гирифтанд. дар оғози чорабинӣ намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва шуъбаи маориф иштирокчиёнро ба шартҳои озмун ва ҳайати ҳакамон шинос намуданд. аз ҷумла қайд гардид, ки дар озмун аз рӯи 7 номинатсия хонандагон иштирок намуда, ғолибон аз рӯи меъёрҳои нишондодашуда ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат рохат мегиранд. баъдан иштирокчиёни озмуни даври дуюм дар назди ҳакамон вобаста ба шартҳои пешбинишуда аз математика, физика ва астрономия, химия, биология, география, технологияи информатсионӣ ва ихтироъкориву навоварӣ баромад карда, аъзои ҳакамон ба маҳорату малака ва савияи дониши довталабон баҳои муносиб гузоштанд, то ғолибон ба даври сеюм муайян карда шаванд. озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 ва ҷиҳати рушди тафаккури техникӣ, васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, пайвасти илм ба истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав равона шудааст. рафти озмун нишон дод, ки дар як қатор муассисаҳои таълимӣ аз сабаби нарасидани омӯзгорони соҳибкасбу ихтисосманд, савияи дониш ва маҳорату малакаи бештари хонандагон аз фанҳои дақиқ ва риёзӣ ба шартҳои нишондодашудаи озмун ҷавобгӯ набуда, иштирокчиён ба суолҳои ҳайати ҳакамон посухи қаноатбахш дода натавонистанд. ин аст, ки аз 150 нафар ғолибони даври дуюм танҳо 10 нафар иштирокчӣ ҳамчун ғолиб ба даври сеюми озмун илмфуруғи маърифат рохат гирифтанд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод.
дар ҷумҳурии тоҷикистон соли чорум аст ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат ва боз ҳам ғанигардонии фазои маънавии ҷомеаи муосир тарғиби дастовардҳои соҳибистиқлолӣ баргузор мегардад. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд даври шаҳриву ноҳиявии озмун идома дорад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хосатан президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таълифи ашъори баландғоӣ ватандӯстона дар се давр аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир ва ровӣ доир мегардад. дар давраҳои шаҳрию вилоятӣ он аз ҳамаи 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд шавқмандону соҳибистеъдодҳо аз миёни наврасон, хонандагони муассисаҳои таълимию коллеҷҳои санъат иштирок намуданд ва сол аз сол маъруфияти озмун бештару сафи ширкаткунандагон меафзояд. дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки дар шаҳрҳои Исфара, Конибодон ва ноҳияи Мастчоҳ доир шуд, иштирокдорон, санъаткорони ҷавону ояндабин, хонандагони муассисаҳои таълимӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои санъат аз рӯи номинатсияҳои оҳангсозӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ маҳорату малакии худро аз рӯи ин номинатсияҳо нишон доданд. ҳоло даври шаҳриву ноҳиявии озмуни мазкур дар вилояти Суғд идома дорад ки то ин вақт дар 6 шаҳру ноҳия наздик 200 нафар соҳибистеъдодҳои ҷавон аз рӯи номинатсияҳои оҳангсоз, сароянда, навозанда, шоир, ровӣ ширкат намуданд. таври масъулини бахши фарҳанг, устодони соҳаи санъат, аҳли зиёд, дӯстдорони санъату мусиқӣ дар вилояти Суғд иброз медоранд бо ташаббуси неки роҳбари давлат ташкилу баргузории озмуни тоҷикистон ватани азизи ман баҳри тарғиби санъати асил, боз ҳам ғанӣ гардидани фазои маънавии ҷомеаи муосир, таҳкими унсури дунявии фарҳангии миллати тоҷик ва ҷалби наврасону ҷавонон ба таълифи ашъори баландғоӣ ватандӯстона, ташвиқу тарғиби анъанаҳои арзишманди миллию меросӣ ва дарёфти истеъдодҳои ҷавону ояндадор ва муаррифии онҳо мусоидат менамояд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ҳадафи асосии он пеш аз ҳама баланд бардоштани мавқеъ ва мароми фарҳанги миллӣ дар байни ҷавонон ва аз байни ҷавонон дарёфт кардани истеъдодҳои нав ва то ба кадом дараҷа имрӯз дар мафкура ва дар шуури ҷавонони мо пайдо шудани фарҳанги миллӣ, мақом пайдо кардани фарҳанги миллӣ, ҷаҳонбинии илмӣ ва аз наздик дарк кардани анъанаҳои неки санъату фарҳанги миллии халқи тоҷик мебошад. озмуне ки солҳои қаблӣ гузаронда шуд, худаш баръало маълум кард ки имрӯз аз манотиқҳои гуногуни кишвари азизамон, хусусан дар байни ҷавонон чӣ қадар истеъдодҳои нав, истеъдодҳои ҷавон пайдо шуданд, дарёфт шуданд ки барои эҳёи саҳифаҳои гуногуни фарҳанги миллӣ, мусиқӣ ва ба ҷаҳониён муаррифӣ кардани он хизмат хоҳанд кард. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман соли чорум аст ки дар мамлакат баргузор мегардад. дар соли 2021 14 нафар довталабон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо нишон додани истеъдоди баланд аз рӯи номинатсияҳо соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ки ин омил боиси шавқмандии ҳамагон, иҷоди оҳангу пешниҳоди сурудҳои нав ва зиёд гардидани сафи ширкаткунандагон гардид. аз рӯи ҷадвали тасдиқ гардида даври шаҳриву ноҳиявӣ ва вилоятии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман то санаи 16 июн идома меёбад ва ҳар соҳибистеъдод имкон дорад аз рӯи номинатсияҳои муайян гардида ҳунару маҳорати хешро аз рӯи санъати мусиқии асили тоҷик, ҳунари сухандонӣ, иҷодкорӣ нишон дода ва даври вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳ ёбад. даври навбатии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи шаҳри Туз дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. санҷиши маҳорату истеъдоди давталабон дар баробари ҳакамон инчунин аз ҷониби ҳаводорони санъати мусиқӣ баҳогузорӣ гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар се давр яъне ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. аз ҳама муҳим пас аз пирӯз гаштан дар даври ҷумҳуриявӣ ғолибони ин озмун ҳуқуқи иштирок дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявиро пайдо мекунанд. ҳамин аст ки ҳар як довталаби озмуни мазкур бо тайёрии хуб барои мағлуб нагаштан ҳозир гаштаву миёни ҳам сабқат хоҳанд кард.
довталабони даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи шаҳри Туз маҳз бо сароидану замзама кардани таронаҳои ифодагари меҳру садоқат ба ватан ва навозиши мусиқиҳои дилчаспу форам пешниҳоди оҳангҳои ҷаззоб ширкат варзидаю назди аъзои ҳакамон баромад намуданд. бори дуввум аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда истодаам. соли аввал барои ман каме мушкил буд дар ин озмун аз жанри академӣ. аз ҳамин сабаб ман то даври вилоятӣ рохат гирифтам, вале ба даври ҷумҳуриявӣ рохат нагирифтам. аммо имсол боварии комил дорам ки то даври ҷумҳуриявӣ рохат мегирам, чунки ман имсол хеле хуб ва бо тайёрии ҷиддӣ омадаам. мақсади ман яъне ғолиб шудан нест, танҳо истеъдоди худро санҷидан мебошад. дар воқеъ чунин барномаҳо барои ҷавонон ва истиқоматкунандагони шаҳру ноҳияҳои дурудаст вилоят ва умуман кишвар як имконияти хубе мешавад то ҳунару малакаи хешро сайқал дода ба сокинон муаррифӣ кунанд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ки аз рӯи 3 номинатсия ва 8 жанр сурат мегирад, аксарияти довталабон аз рӯи жанрҳои озмун омода шуда ҳастанд ва ҳунари маҳорати худашонро нишон медиҳанд. мо аъзои ҳакамон аз ҳунару маҳорати довталабони озмун дидан намуда ва беҳтаринҳоро ғолиб шуморида шуда ба даври вилоятӣ пешбарӣ менамоем. бояд гуфт ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман имрӯзҳо дар сартосари кишвар баргузор гашта истодааст. ба гуфтаи масъулон бо ташкилу гузарондани чунин озмунҳо дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат навозандагону оҳангсозон аз эҳтимол дур нест, зеро баргузории озмуни мазкур худ гӯяндаи он аст ки чӣ қадар ҳунармандон аз тамоми гӯшаю канор барои ширкат дар ин озмун ҳозир мегарданд. худоидоди раҷаб, искандари саид, ноҳияи шаҳри Туз, барои барномаи ахбор. бахшида ба рӯзи байналмилалии осурхонаҳо дар осурхонаи таъриху кишваршиносии вилояти хатлон ба номи авасто бо иштироки омӯзгорону донишҷӯён ва хонандагони шаҳри Бохтар таҳти унвони шаби дар осурхона чорабинии тарғиботӣ ташкил гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар таҷлили рӯзи байналмилалии осурхонаҳо ки дар осурхонаи таъриху кишваршиносии вилояти хатлон ба номи авасто баргузор гардид, хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Бухтар ва рассомони маъруфи вилояти хатлон ширкат доштанд. масъулини вилояти хатлон нахуст ба хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва олимпиадаҳои фаннӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида буданд, мулоқот карда ба онҳо суҳбати самимӣ анҷом доданд. сипас дар ошонаи дуюми осурхона намоиши асарҳои тасвирии рассомони маъруфи вилояти хатлон ва намунаи дасткориҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр ба маъраз гузошта шуд. масъулин ҷиҳати омода кардани расмҳои беҳтарин аз ҷониби хонандагони муассисаҳои таълимӣ изҳори хушнудӣ карданд. мо дар ҳамбастагӣ тасмим гирифтем ки чорабинии илми адабӣ фарҳангӣ ва конференсияро дар заминаи ҳамин рӯз ташкил баргузор намоем ва қисми зиёди ҷавононро барои тамошои дастаҷамъонаи нигораҳои театрӣ ба хотири ошно шудан аз таърих ва тамаддуни гузаштаи худ осурхонаи вилоятӣ ҷалб намоем. ҳамчунин дар гӯшаи дигари осурхона асарҳои тасвирии рассомони номдори вилоят ҷо дошт ки меҳмонон ва хонандагон ҳам тамошо карданд ва ҳам бо муаллифон имкон пайдо карданд ки суҳбати хуб анҷом бидиҳанд. намояндагони мақомоти иҷроия ба кори рассомии онҳо баҳои баланд дода изҳор намуданд ки асарҳои тасвирии нодир бояд қадр карда шаванд. рассомон дар ҷараёни боздид дархост намуданд ки барои рӯнамоии асарҳои тасвириашон гӯшаи доимӣ таъсис дода шавад, чун ҳоло зарурат дорад. масъулини осурхона ҷиҳати таъсис додани гӯшаи махсус барои рассомон дастурҳои мушаххас гирифтанд. ҳамзамон дар ошонаи якуми осурхона конфронси илмӣ маърифатӣ доир гардид. меҳмонон кормандони осурхона ва ҳозиринро ба ифтихори рӯзи байналмилалии осурхонаҳо таҳният гуфтанд. изҳор доштанд ки осурхонаҳо ҳамчун махзани ҳифз дар муаррифии фарҳанги миллӣ нақши бориз дорад. ҳамин гуна дар ҷараёни конфронс як қатор кормандони осурхона ва ҷавонони фаъол бо ифтихорномаҳои таъсисдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз шуданд. терроризму экстремизм дар ҷаҳони муосир ба яке аз масъалаи глобалӣ ба таҳдиду хатарҳо табдил ёфта аз ҷомеа бахсус ҷавонон ҳушёриву зиракии сиёсиро тақозо менамояд. дар мулоқоти навбатие ки бо устодону донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон баргузор шуд, масъалаи огоҳонидани ҷавонон аз амалҳои номатлуби ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва тарбияи дурусти онҳо дар роҳи хештаншиносӣ баррасӣ гардид. идомаи мавзӯъ дар таҳияи хабарнигорони идора.
тарбияи дурусти фарзанд аз оила сарчашма гирифта дар ҷомеа ташаккул меёбад. Бояд падару модарон нисбат ба таълиму тарбияи фарзандон ва ояндаи дурахшони онҳо бетараф набошанд. дар вохӯрии навбатӣ бо устодону донишҷӯёни донишгоҳи миллии тоҷикистон, кормандони маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти корҳои дохилӣ иштирок доштанд. таъкид карда шуд ки дар замони зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир терроризму экстремизм ва гурӯҳҳои ифротгаро боиси ноором сохтани амнияти сайёра гардидаанд. дар чунин шароити мураккаб ва ҳассос омӯзгоронро низ зарур аст ки нисбат ба хатарҳои замони нав бетараф набошанд ва дар раванди таълим ба масъалаи тақвият бахшидани худшиносии миллии ҷавонон, аз даст надодани зиракии сиёсӣ ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқии онҳо бештар таваҷҷӯҳ намоянд. таҳлили коршиносон нишон медиҳад ки гурӯҳҳои ифротиву террористӣ аз надоштани маърифати ҳуқуқӣ ва дониши кофии динии баъзе аз ҷавонон сӯистифода карда онҳоро ба доми фиреби худ мекашанд. бояд ҷавонон ҳамеша дар ёд дошта бошанд ки хурофоту ифротгароӣ фақат бадбахтӣ меорад. иштирокчиён дар мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла роҳҳои пешгирии ҷалби иддаe аз ҷавонон бар равияҳои ифротӣ, заминаҳо ва омилҳои гаравиши ҷавонон ба андешаҳои бегона ва тундрав маъруза карданд. инчунин зикр шуд ки дар тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати кишвар барои мубориза бар зидди терроризму экстремизм, тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тадбирҳои муассир андешида мешавад. дар ҷамъомад инчунин баромадкунандагон ба масъалаҳои нигаронкунанда аз ҷумла истифодаи маводи мухаддир аз ҷониби ҷавонон ва ба дигар ҷиноятҳои вазнин даст задани онҳо сухан карданд. ҳоло вақти он расидааст ки падару модарон фарзандони худро ба роҳи рост ҳидоят намуда як насли хештаншиносу созандаро ба воя расонанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки сабабҳои асосии шомилшавии баъзе аз ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгаро бевосита аз тарбияи волидайн дур мондани онҳо ва надоштани дониши динӣ ва маърифати инсонӣ мебошад. гуфтанд ба маврид аст ки ҳар ҳафта бо мусоидати шуъбаи ҳуқуқи донишгоҳи миллии тоҷикистон оид ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва тақвият бахшидани зиракии сиёсии ҷавонон чунин мулоқотҳои судманд бо ҷалби коршиносон ташкилу баргузор карда мешаванд. нуриддини қурбон, аҳлиддини карим, барои барномаи ахбор. ҷавононро ҳамчун ояндасозони давлату миллат, қувваи пешбаранда ва нерӯи ҳаракатдиҳандаи ҷомеа эътироф кардани сарвари давлат боиси болидарӯҳӣ ва ифтихори миллии ин қишри ояндасоз гардида, эътимоди онҳо ба фардои дурахшони ватан қавӣ ва масъулиятшиносӣ баҳри ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ бештар мегардад. гузориши навбатӣ дар ин хусус. бахшида ба рӯзи ҷавонон дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур бо иштироки намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шумораи зиёди омӯзгорону донишҷӯён ҷамъомад баргузор гардид. дар саҳни донишгоҳ дастовардҳои илмии омӯзгорону донишҷӯён ҳамчунин ихтироати зиёде аз ҷониби онҳо кашф гардида ки аксаран барои равнақи соҳаи кишоварзии кишвар ва осон гардидани кори деҳқонон мебошанд, ба намоиш гузошта шуда буд ки меҳмонон аз онҳо дидан намуданд. зикр гардид ки дар ҷумҳурии тоҷикистон барои ҷавонон имконияти фарохи илмомӯзӣ ва аз худ кардани ҳунару маҳорат фароҳам мебошад ва истифодаи самараноку оқилона аз ҷониби ҷавонон муҳим буда, ин омил боис мегардад ки онҳо ҳамчун фарди солимақлу донишманд ва саҳмгузор дар пешрафти давлату миллат ба воя расанд. ҷавонони донишгоҳи аграрии тоҷикистон ба номи шириншоҳ шоҳтемур дар тамоми чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона дошта, дар хусусан чорабиниҳое ки пешвои муаззами миллат ба он эътимоду боварии хоса доранд, фуруғи субҳи доноӣ, тоҷикистон ватани азизи ман, илм, фуруғи маърифат ҷойҳои намоёнро сазовор гардиданд. баромадкунандагон таъкид намуданд ки талошҳои пайвастаи ҷавонони тоҷик дар рушду нумӯи бештари кишвар боис бар он мегардад ки онҳо боиси баланди худшиносиву худогоҳӣ ва ифтихор аз давлату миллат дар оянда низ тамоми нерӯи худро барои ҳифзи дастовардҳои истиқлол, таҳкими ваҳдати миллӣ ва сулҳу суботи сартосарӣ равона созанд. маврид ба ёдоварист ки маҳз талошу заҳматҳои пайваста ва таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат буд ки имрӯз барои ҷавонони мо тамоми шароит ва имконияти фарохи таҳсилу фаъолият фароҳам гардидааст. дар ин рӯз ба як қатор омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи мазкур ифтихорнома ва сипосномаҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон супорида шуд.
дар шаҳру ноҳияҳои вилоят хатлон бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон чорабиниҳои гуногуни зеҳниву варзишӣ роҳандозӣ шуда ба ин васила тарзи ҳаёти солим тарғиб карда мешавад. дар ин хусус ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи баргузории чорабиниҳо бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо иқдоми бахши ҷавонон ва варзиши ноҳияи дӯстӣ бо иштироки васеъи сокинон бахусус ҷавонону наврасон як силсила чорабиниҳои варзишӣ баргузор карда шуд. барои дарёфти ҷоми раиси ноҳияи дӯстӣ аз рӯи намуди футболи хурд 42 даста аз муассисаҳои таълимии ноҳия давоми 20 рӯз миёни ҳам рақобат карданд. мо барои ҷалби ҷавонон ва тарзи ҳаёти солим дар ҳама ҷамоатҳо байни деҳаву маҳаллаҳо мусобиқаҳои деҳа ба деҳа футбол, волейбол, гӯштини миллӣ ва байни ташкилоти муассисаҳо шашкаву шоҳмот ва тенниси рӯи миз ва футболи хур рафта истодааст. тавре масъулин иброз менамоянд таи солҳои охир бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгириҳои соҳибкорон дар ноҳияи дӯстӣ толор ва майдончаҳои замонавии варзишӣ бунёд гардида барои баргузории чунин мусобиқаҳо ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат менамоянд. дар даври ниҳоии мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми ноҳияи дӯстӣ дастаҳои футболи ҷамоатҳои шаҳраки ҷиликул ва 20-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон бозии зебо нишон дода хотири мухлисони ин риштаи варзишро шод намуданд. дар натиҷа футболбозони дастаи ҷамоати шаҳраки 20-солагии истиқлолияти тоҷикистон тавонистанд дар ин бозӣ бартарӣ нишон дода ғолибиятро ба даст биёранд. мехоҳам ки чунин бозиҳо бисёртар ташкил шавад ва ба ҳамин ташкилкунандагони ҳамин бозӣ миннатдории худро баён мекунем. мо дар мактаб бисёртар машқ мекунем ки дар натиҷа мо дар инҷо ғолиб омадем. дар фарҷом дастаҳои ғолиб ва футболбозони беҳтарин муайян карда шуда бо ҷоми мусобиқа ва медалу сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ қадршиносӣ гардиданд. таварали соҳибназар, Парвизи Сафар барои барномаи ахбор. дар варзишгоҳҳои мамлакат 4 бозии даври 8-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ дар сатҳи баланд доир гардид. дар ин бозӣ дастаи футболи истиқлоли шаҳри душанбе аввалин пирӯзиашро дар чемпионати тоҷикистон 2022 ба даст овард. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Раҳматшоҳи Обид. пирӯзии панҷуми дастаи хатлон ва аввалин ғалабаи истиқлол дар чемпионати тоҷикистон оид ба футбол. рӯзи 8 май 4 бозӣ даври 8-уми мусобиқаи футболи тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ баргузор шуд. пешсафи мусобиқа дастаи хатлони шаҳри Бохтар дар майдони худ дастаи Равшани Зафарободро бо ҳисоби 1-0 мағлуб кард. голи Нуриддин ҳамроҳ Қулов дар дақиқаи 57 ба дастаи Бохтар 3 имтиёз овард. хатлон аз ҳама бештар дар 5 вохӯрӣ ғолиб шудааст. дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дастаи Регар Тадазро аз шаҳри Турсундода бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. голҳои дастаи истиқлолро Манучер Ҷалилов, Рустам Соиров, Шервон Мамадшоев ба ҳадаф расонданд. голи меҳмононро Фатулоев ба ҳадаф расонд. зимнан ин аввалин ғалабаи дастаи истиқлол дар чемпионати имсола байни дастаҳои лигаи олӣ ба ҳисоб меравад. вохӯрии марказии даври 8-уми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ байни дастаҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва дастаи меҳмон Истаравшани шаҳри Истаравшан ба ҳисоб меравад. дидори мазкур дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолият воқеъ дар шаҳри Хуҷанд доир шуда бо ғалабаи соҳибони майдон дастаи Хуҷанд ба поён расид. қисми якуми вохӯрӣ бо ҳуҷумҳои пай дар пайи ҳарду даста сурат гирифта бошад ҳам аммо ҳисоб шода нашуд. 0-0 мусовӣ ҷамъ шуд. дар қисми дуввум низ ҳарду даста ҳам хело ҳам талош карда бошад ҳам ба ҳарду даста ҳам ягон самар наовард. дар дақиқаҳои охирии вохӯрӣ Наимҷони Иброҳимзода тӯбро ба ҷаримагоҳ ҳаво дод ва Фирдавс Чақалов ин имкониятро ба гол анҷом дода пирӯзии дастаи Хуҷандро пурра таъмин кард. 1-0. Истаравшани шаҳри Истаравшан чемпионатро аҳлона оғоз карда аз 7 бозӣ ҳамагӣ дар 1 вохӯрӣ ғалаба карда 1 бозиро мусовӣ ва дар 5 дидор мағлуб шуда бо 4 хол аз 7 бозӣ дар зинаи охири ҷадвал қарор дорад. бозӣ миёни дастаҳои Файзкани Восе клуби марказии варзишии Артиш бо ҳисоби мусовӣ 2-2 хотима ёфт. ҳар 4 гол дар нимаи дуввуми бозӣ зада шуд. бозии охирини даври 8-уми мусобиқа рӯзи якшанбе 22 май байни дастаҳои Эсхати шаҳри Хуҷанд ва Равшани шаҳри Кӯлоб баргузор мешавад. дар ҳамин ҳол
дар ҷадвали мусобиқа футболзони дастаи хатлони шаҳри бохтар бо 18 имтиёз чун пештара пешсаф мебошанд. Футболзони соҳили вақт чемпионатро аҳлона оғоз карда аз 18 бозӣ дар 5 вохӯрӣ пирӯзиро ҷашн гирифта 3 бозӣ бо натиҷаи мусовӣ ҷанба шуда ба дарвозаи ҳарифон 10 гол зада аз дарвозаи худ ҳамагӣ 4 туп гузаронда чун пештара дар садри ҷадвали мусобиқа қарор доранд. Дастаи клуби марказии варзиши артиш теска бо 13 имтиёз дар ҷои дуюм мебошад. Низомиёни шаҳри Душанбе аз оғози чемпионат 7 бозӣ гузаронда дар 4 дидор зафар ёфта 1 бозиро мусовӣ ҷанбаст намуда дар 2 вохӯрӣ мағлуб шуда ба дарвозаи ҳарифон 11 гол зада аз дарвозаи худ 10 гол гузаронда дар зинаи дуввуми ҷадвал қарор доранд. Футболзони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб бошад бо 11 имтиёз мақоми сеюмро ишғол мекунанд. Футболзони дастаи равшан ки аз оғози мусобиқа ҳамагӣ 6 бозӣ гузаронда дар 3 бозӣ ғалаба карда 2 бозиро мусовӣ ҷанбаст намуда дар 1 вохӯрӣ мағлуб шудаанд. Ба дарвозаи ҳарифон 6 гол зада аз дарвозаи худ 5 туп гузаронда бо 11 хол зинаи сеюмро ишғол мекунанд. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.